ба нафаре занг задед, гӯширо яъне телефонро набардошт, боке надорад. Бегаҳ шуд, боз занг задед, гӯширо набардошт, ҳеҷ гап надорад. Пагоҳ шуд, то ин муддат ба шумо занг назад ки бипурсад ки дӯстам ё каси дигар чӣ хоҳиш дорӣ аз ман. Пагоҳ шуд, боз занг задед, набардошт гӯширо. Бидонед ки дар наздаш як зарра арзиш надоред, қадр надоред. агар дар ҳақиқат арзиш медоштед, қадр медоштед, ӯ ҳатман вақт, фурсат ёфта ба шумо тамос мегирифт. ҳолат ба ҳама шинос аст ки дар зиндагӣ вақте ки як одами муҳим занг занем ё ки касеро қадр мекунем, дар кадом ҳолате набошем, бардошта пишир ё умуман фурсатро ёфта мо тамос мегирем. дар як ҳолат фаҳмида мумкин аст ки баъдан инсонҳо кор доранд ё чизи дигар мегӯянд. агар инсон ки дар мусибат гирифтор шуд, ин ҳолатро фаҳмиданаш касеш мегузарад ё муфлис аст ё муаммои дигар дорад ки дар он ҳолат инсон дар ҳақиқат на парвои касе дорад, на парвои чизе. аммо аз таҷриба мегӯям, қадр кунед якдигарро. шояд он занг муҳим бошад.